ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз ба дидори ҳам расидем ва имконият аст ки ман Акбар Шарифӣ оиди фаъолияти милитсияи суғд ба шумо маълумот диҳам. ҷиноятҳо ба муқобили ҳаёту саломатӣ, тартиботи ҷамъиятӣ ва ахлоқ, ҳамчунин ҷиноятҳои характери молумулкӣ дошта дар барнома ҷой дода шудааст. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. дилхушии ғайриқонунии хонандагони мактаб дар рӯзи дониш. бадахлоқии марди рӯзгордида бо сӯистифода аз эътиқоди динӣ. мунуқишаи чӯпонҳо барои яксар гӯсфанд ба марг анҷомид. дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ дар шаҳри Хуҷанд. шаҳраки Ғафуровро аз талбандаву оворагард ва шахсони майзада тоза намуданд. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. барномаро аз ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ оғоз мекунем. мунуқишаи ду чӯпон барои як сар гӯсфанд ба марг анҷомид. хабар медиҳад милитсияи ноҳияи Ашт. шаҳрванд Отабек Болиев ки шуғли подабонӣ дорад, дар ҳолати мастӣ ҳампешаи худро бо корд мезанад, ки дар натиҷа зарари вазнӣ ба саломатӣ бардошта ба ҳалокат мерасад. мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи Ашт баъди гирифтани ахбороти оперативӣ дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ боизи гарм ҷинояти дараҷаи хафнокияш махсусан вазнин қасдан расонидани зарари вазнӣ ба саломатӣ бо оқибати маргро ошкор намуд, ки тобиши маишӣ ва характери молумулкӣ дорад. дар содир намудани ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатии чӯпони хоҷагии чорвопарварӣ Болиев Отабек Холдорбекович соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пунуки ноҳия гумонбар аст, ки бо ҳаракатҳои қасдона нафареро дар авҷи камолот ба ҳалокат расонид. айниқтараш ӯ санаи 24 август тахминан соати 21 дар ҳудуди хоҷагии ҷангали деҳаи Даҳанаи ҷамоати деҳоти Пунук дар ҳолати мастӣ қарор дошта бо ҳампешаи худ чӯпони ба аҳолии деҳаи Даҳана хизматрасонанда Ирисбек Раҳимзода истиқоматкунандаи шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистон муноқиша карда бо корди ба таври косибӣ сохташуда як маротиба ба тарафи чапи шиками охирон зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. барои чӣ кор задед? ман тарсандам. манам мекушад. куҷош задед кор кардед? кадом тараф бадонашма? инҷа буд. баъде ки дидед ҷароҳат бардошт, хунравӣ шуд, кӯшиши ёрдам карда ба беморхона дастрас кардан кардед ё не? аз хунравии зиёд ва нарасонидани ёрии аввалияи тиббӣ баъди гузашти 1 соати ҷароҳатбардорӣ дар роҳ ба беморхона ҷаб дида ба ҳалокат мерасад. тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад муноқиша байни онҳо барои як сар гӯсфанд сар задааст. чанд вақт пештар дар натиҷаи ҳамроҳшавии рамаи гӯсфандон гӯё се сар моли майдаи шохдор аз рамаи Болиев ба рамаи Раҳимзода пайваста будааст, ки ду сар баргардонида шуда як туаш боқӣ мондааст. сари вақт сафарбар шудани гурӯҳи фаври тафтишотӣ барои боздошти гумонбаршуда дар ҷои ҳодиса мусоидат намуд. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатии бародар сабаб шуд, ки нисбати шаҳрванд Ҷамшед Қаҳоров сокини шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷабор Расулов парвандаи ҷиноятӣ оғоз намоянд. ин ҷиноят низ бо истифода аз корд содир шудааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷабор Расулов нисбати шаҳрванд Қаҳоров Ҷамшед Мирзоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳраки Меҳрободи ноҳия барои содир намудани ҷинояти қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ӯ ин амали хавфнокро нисбати бародари ҳамхуни худ Алишер Қаҳоров соли таваллудаш 1989 раво дидааст. занам угроза карда, амуна вай мекунам гуфт ки ман тарсида худам мадорам набуд, маҷбур кода гирифтам ки метарсонам гуфта. муноқиша байни бародарон дар хонаи истиқоматиашон воқеъ дар кӯчаи Рӯдакии шаҳраки Меҳробод санаи 10 август тахминан соати 21:30 ба вуқӯъ пайваста гумонбаршуда бо истифода аз корди ба таври косибӣ сохта шуда
бародари бузургашро зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. таҳдиди лафзӣ ва ҳақорат вобаста ба шахсият ангезаи ҷиноятро гузоштааст, ки дар ҳолати мастӣ аз ҷониби ҷабрдида сурат гирифтааст. бинам ғалте ай кард сони хеста мехезам гуфт ки хеста натонест бинам ки кор дастаманда ман уже задагӣ. ҷароҳати бардоштаи ҷабрдидаро ташхиси судди тиббӣ вазнин хулоса додааст, ки асос барои оғози парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ гардид. сокини шаҳри хуҷанд ҷавони 25-сола ҷамшед раҳматовро мақомоти милитсия бо ҷурми дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ боздошт намуд. ӯ дар ҷодаи дуздӣ таҷриба дошта як маротиба суд шудааст. ин навбат 3 ҳавлии истиқоматӣ ҳадафи гумонбаршуда қарор гирифта маблағи пулӣ ва тилловорӣ тасарруф шудааст. даст доштан дар 3 ҳолати дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ сокини 25-солаи шаҳри хуҷанд раҳматов ҷамшед ҷурабоевичро назди қонун дастбаста гардонид. майл доштан ба одати бад ӯро, ки қаблан барои дуздӣ суд шудааст, боз такроран ба пайроҳаи ҷиноят овард. гумонбаршуда давоми моҳи феврал, март ва август дар 3 ҳолат ғайриқонунӣ ворди манзилҳои истиқоматӣ шуда пули нақд ва тилловорӣ тасарруф кардааст. дуздиҳо дар шаҳри хуҷанд маҳаллаҳои навбунёд, микроноҳияи Сиюм, чашмаи Арзана ва Дӯстӣ содир шуданд. соҳибхонаҳо замони моликияташон тасарруф шудааст, ки муваққатан дар хона ҳузур надоштанд. дидам инҷа ҳама ҷо холӣ буд, бинам хеле сӯрохӣ бо тӯшик буда, тӯшика бинам бонка буда, ҳам ту кишта гирам пул буда. хатим гифтам рафтам. баъд куҷо бурда ҳисоб кардӣ? омадам девор паридам рафтам лаби канали ами об мерафтагира ҳастам, онҷа рафтам шикастам, бинам як пачка пул кистам дазадам. гуфта метавонед чӣ миқдор маблағи пул? қариби 6000 сомон пул. коғазӣ буда ҳамаш? ҳамаш коғазӣ, $1 2 рӯз буд. шеваи хоси дуздиҳо рӯзона содир шудани он аст. дарвозаҳои баста аз он дарак медод, ки дар хона касе ҳузур надорад ва ҳатто деворҳои иҳотавӣ монеи чапдастии Раҳматов намешуд. дар кӯчаи Дӯстии шаҳри Хуҷанд бошад, ҳангоми раҳгузар шудан гумонбаршуда мушоҳида мекунад, ки фарзанди соҳибхона калидро зери дарвоза гузошта меравад ва ӯ ин имконияти қулайро истифода бурдааст. дар 3 ҳолати дуздие, ки тафтишот ба гумонбаршуда Ҷамшед Раҳматов нисбат медиҳад, ба шаҳрвандон 33886 сомонӣ зарари молмулкӣ расонида шудааст. дуздиҳо ошкор ва дар асоси моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ бадахлоқии боз як нафар дуохони парҳезкор ва ҳоҷатбарори мардум Нуруддин Шарофуддинов, сокини 67-солаи шаҳри Исфараро ошкор сохтанд. ӯ дар манзили иstiqomatиаш ба дуохонӣ ва дам андохтан машғул шуда, дар навбати худ ҳиссиёт ва боварии динии занеро сӯистифода кардааст. ҳамин гуна амалҳои ғайриоддиву зиддиахлоқӣ ва дигар кирдори бешармонаву моилкунанда ба муносибати маҳрамона аз усулҳои табобатӣ шаҳрванд Шарофиддинов Нуруддин Салоҳиддинович соли таваллудаш 1954 истиқоматкунандаи шаҳри Исфара аст, ки бо истифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ нисбати корафтодаи ҷинси зан сурат гирифтааст. кирдори ба ҷомеа хавфнок бо баргузории чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара ошкор гардид. Ну рафта будам ки хеле дастарашкунӣ кардаам. Не хел накунем, ман одами занаки хелеш вани ман ойбадор бунда. Не дасти мананда нораша, ин барои шумо шифо мешавад. ман бисёр занакой мемонам. ман бисёр занакой ки хеле ёфт. гумонбаршуда Нуруддин Шарофуддинов, ки бо номи Домулло Эҳромуддин маъруф аст, ягон таълимоти динӣ надорад ва дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи 8 марти шаҳри Исфара ба дуохонӣ ва дам андохтан машғул шуда, бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ нисбати ҷавонзани ҳамин минтақа ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта содир ва ӯро ба ҳамхобагӣ моил кардааст. ин дар ҳолест, ки ин нафар худро инсони тақводор вонамуд карда, ҳангоми суҳбат зино ва амалҳои фосиқонаро комилан маҳкум менамояд. зино ҳаром. як тага одами инсон зино кунид, 40 та 2 та куштагӣ боид.
اگر زینا کنیا пинҳон мондани бадрафторӣ имкон медод ки ҳаракатҳои бадахлоқона идома ёбад. гумонбаршуда ҳарчанд ба занҳои бегона бо шаҳват менигарист, аз сабабе ки ба ҳавлияш мизоҷон ташриф меоваранд, саҳни ҳавлияшро ба хотири наафтодани чашми бегона ба аҳли оила пардапӯш кардааст. дар ҳоле ки ҳимояи шаъну шарафи оила мақоми баланд дорад ва бадрафториро нисбати худ равон намебинӣ, бояд дар муносибатҳои ҷамъиятӣ одобу иззати дигаронро низ ба ҷой биоварӣ. чун ин меъёри ахлоқиро гумонбаршуда Шарофиддинов риоя накард, овозаи аъмоли фосихонааш дастраси милитсияи ҷамоати Ворух ва дар доираи коркардҳои оперативӣ тасдиқ ёфт. баъд аъмоли ошкор ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 142 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. хонандагони синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оғози соли хонишро дар тарабхона ҷашн гирифтанд. ба ҳамин монанд хонандагони синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Хуҷанд 4 воситаи нақлиёти гаронарзишро киро карда дар рӯзи дониш ба сайру гашт баромаданд. оиди дилхушии ғайриқонунии наврасон гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. бо гирифтани ахбороти оперативӣ ба кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд муяссар гардид ки рӯзи дониш ду ҳолати каҷрафтории хонандагони мактабро ошкор намоянд. гурӯҳи 19 нафараи хонандагони синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оғози соли хонишро бо ташкили зиёфат дар тарабхона ҷашн гирифтанд. макони ҷамъшавии зиёфати дастаҷамона тарабхонаи дидори ноҳия воқеъ дар шоҳрои Хуҷанд Ғафуров интихоб шудааст. چی قید کرد شدتون شما اینجا؟ наврасон бо маслиҳати пешакӣ ба чунин дилхушӣ бемаврид иқдом карданд ки рафторашон хилофи қонунҳои амалкунанда буда, асос барои бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб додани парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати волидайни онҳо гашт. ба ҳамин монанд 10 нафар хонандагони синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Хуҷанд 4 воситаи нақлиёти гаронарзишро аз ширкати хусусӣ бо пардохти 1500 сомонӣ киро карда дар рӯзи дониш ба сайру гашт баромаданд. онҳо ҳар кадоме 170 сомонӣ дар хазинаи хароҷоти чорабинии маслиҳатшуда саҳм гузоштааст. чун манбаи даромад ва хароҷоти фарзандон аз ҳисоби волидон аст, мақомоти милитсия талаб ва хоҳиш менамояд ки волидайн дар тарбияи фарзандон ба хатогӣ роҳ надиҳанд ва назоратро пурзур созанд. вагарна аз беназоратию тарафгириҳои бемаврид фарзандон шерак шуда ба ҳар гуна одатҳои бад майл пайдо мекунанд. идомаи барнома ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra сокини шаҳри Хуҷанд Анвар Мирзоев ки ба кирокашӣ машғул аст, баъди оне ки ба қоидавайронкунӣ роҳ дода барои риоя накардани талаботи аломати роҳ аз тарафи нозири бозрасии давлатии автомобилӣ нисбаташ протокол тартиб дода шуд, ҷои оне ки ҳамчун ронандаи боинтизом дар пай ислоҳи хатогӣ шавад, бо корманди бозрасӣ мунозира карда вазъияти худро боз ногувортар месозад. яъне дар идома нозири бозрасии давлатии автомобилӣ баъди нисбаташ беэҳтиромӣ кардани ронанда масъулини хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиётро даъват карда тибқи талаботи моддаи 510 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои иҷрои фаъолияте ки иҷозатномаро талаб менамояд нисбати ронанда маводи маъмурӣ тартиб медиҳанд. баъдан ронанда Мирзоев ба иғвогарӣ роҳ дода тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дар пай беобрӯ сохтани нозири бозрасии давлатии автомобилӣ шуда хабарҳои беасосро пахш мекунад. роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд ронандаи қоидаситезро даъват ва суҳбати профилактикӣ гузаронда роҳу равиши ҳимоя аз ҳуқуқҳояшро фаҳмонид. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем ки агар протокол шуданашонро аз ҷониби корманди милитсия беасос донанд ё фаъолияти ғайри оинномавии корманди милитсияро мушоҳида карданд, имрӯзҳо дар мақомоти корҳои дохилӣ телефонҳои боварӣ фаъолият доранд. ҳамчунин ба хадамотҳои назоратии мақомот муроҷиат кунанд ки албатта муроҷиатҳо баррасӣ меёбанд. мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба тоза кардани ҳудуди маъмурӣ аз шахсони талбанда, оворагарду майзада ва беҷои зисти доимӣ
иқдом намудааст. ҳафтаи равон бо баргузории чорабинии ҳуқуқӣ 70 нафар ин қабил ашхосро ба шӯъбаи милитсияи ноҳия дастрас намуданд. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мақсад дорад ҳудуди маъмуриро аз шахсони талбандаву садақаҷӯ ва майзадаву оворагард ки рӯзгори муфтхӯрона пеш мебаранд тоза намояд. ин иқдом дар доираи амалиёти бисёрсамтаи маданияти шаҳрдорӣ ки аз 25 август оғоз ёфта то 25 сентябр идома меёбад ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва риояи одобу меъёрҳои ахлоқӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мавриди корбарии милитсияи ноҳия қарор гирифт. зеро агар шахсони майли талбандагӣ дошта сохтакорона худро фақиру бечора вонамуд карда дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба шаҳрвандон нороҳатӣ пеш оваранд, афроди майзада ва беҷои зисти доимӣ бо рафтор ва гаштугузори беадабона меъёрҳои ахлоқиро риоя намекунанд. дар баробари афроди ҷӯгитабор ва нафарони дар ҳақиқат маъюбу нуқси ҷисмонӣ дошта талбандаҳо аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ муайян шуданд ки новаста аз солимиву бардамӣ ва дорои қобилияти меҳнат будан рӯзгори муфтхӯронаро пеш мебаранд. дар доираи чорабинии ҳуқуқӣ ки бо ҷалби нозирони минтақавии милитсия ва кормандони самти хизмат ҷараён гирифт, 70 нафар шахсони оворагарду майзада беҷои зисти доимӣ ва талбанда ки дар ҳудуди бозорҳои фаровону суғдиён, беморхонаи марказӣ ва боғи фароғатии шаҳраки Ғафуров тартиботи ҷамъиятиро халалдор мекарданд, ба шӯъбаи милитсия дастрас карда шуданд. милитсия нафарони муайяншударо дар қайди профилактикӣ гузошта ба ғайр аз худи онҳо бо наздикону пайвандонашон чорабиниҳои маърифативу тарбиявӣ мегузаронад, то ин ки пеши роҳи шуғли номуносиб гирифта шавад. мавзӯи дигар: масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон дар баробари хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар самти гирифтани шиноснома ҳамчунин вохӯриҳо гузаронида дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон саҳм мегиранд. аз рафти корбарии хадамоти мазкур маълумот гиред. хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон ҷиҳати ба аҳолӣ фаҳмонидани моҳияти қонунҳои амалкунанда дар самти шиносномавию ба қайдгирӣ нақшаи вохӯрию баромадҳоро таҳия намуда, роҳбарият ва кормандони хадамот ба сокинону меҳмонони шаҳри Гулистон мулоқотҳои тарғиботӣ мегузаронанд. чунин як чорабинии фаҳмондидадиҳӣ бо раисони биноҳо ва фаъолзанҳои шаҳраки Сирдарё баргузор гашт. сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон Сулаймон Тағоимуродзода аҳли нишастро ба ҳамкории мустақим бо милитсия барои пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ даъват намуда, вобаста ба масъалаҳои муҳими самти фаъолияти шиносномавию ба қайдгирӣ маълумот дод. аз ҷумла таваҷҷӯҳи иштирокчиёни чорабинӣ ба меъёрҳои қонунҳои танзимкунанда, асосҳои қабул намудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ва омилҳои аз даст додани шаҳрвандӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонуnnигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, ҷалб гардид. иваз намудани шиносномаҳои намунаи соли 1996 ба намунаи соли 2014 барои аз нав ба қайдгирии симкортҳои мобилӣ ки бо қарори ҳукумати Тоҷикистон аз 30 апрели соли 2016 тасдиқ гардида то 15 феврали соли 2022 муҳлат боқӣ мондааст ва саривақт таъмин намудани шаҳрвандони ба синни 16-солагӣ расида бо шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон мавзӯи дигаре буд ки матраҳ гардид. таъкид гардид ки шаҳрвандонро зарур аст меъёрҳои қарору қонунҳоро иҷро намоянд, зеро дар вақти беаҳамиятӣ зоҳир намуданд ки боиси гузаштани муҳлати муқарраршуда мегардад, эҳтимол аст шаҳрванд ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шавад. ҳамчунин вобаста ба раванди муҳоҷират ва чораҳои ҳуқуқӣ ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо дар қаламрави Федератсияи Россия, риояи чораҳои беҳдоштӣ барои гирифтор нашудан ба бемории сироятии COVID-19 ва иштирок дар маъракаи эмгузаронӣ зикр гардид. дар рафти мулоқот сокинон ба саволҳои худ вобаста ба низоми шиносномавӣ посухҳои мушаххас гирифтанд. аз иштирокчиён даъват ба амал оварда шуд ки мавзӯъҳои дар вохӯрӣ матраҳ гардидаро ба саҳми сокинони минтақа расонанд. ҳамин гуна мулоқотҳои маърифатии кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон бо сокинони шаҳраки Адрасмон ва Консой баргузор гашт ки ҳадафи чорабиниҳо баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон аст.
корбарии дигари масъулини хадамоти шиносномавии шаҳри Гулистон барои таъсир расонидан ба фаҳмиши шаҳрвандон оиди ба расмият дарурии ҳуҷҷатҳои шиносномавӣ ин насби гӯшаҳои тарғиботӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мебошад, то ин ки шаҳрвандон аз маълумоти зарурӣ дар ин самт огоҳ бошанд. таъмини амнияти экологӣ ва пешгирӣ аз амалҳои харобиовар нисбат ба муҳити зист ва сарватҳои табиӣ самти фаъолияти милитсияи сайёҳӣ ва экологӣ аст ва ҳамарӯза кормандони шуъбаи мазкур дар вилояти Суғд дар ин самт корбарӣ менамоянд, ки ҷузъиёте аз он ин лаҳзаҳо манзури шумо мешавад. ҳафтаи гузашта кормандони шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд барои таъмини амнияти экологӣ ва ҳифзи муҳити зист аз ҳар гуна ҳаракатҳои харобиовар, амалиёту чорабиниҳои мақсаднокро роҳандозӣ ва кирдорҳои зидди ҳуқуқиро ошкору пешгирӣ намуданд. дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳолатҳои риоя накардани қоидаю меъёрҳои истифодаи босамари захираҳои табиӣ ва моҳигирӣ ошкор карда шуда, нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон дар асоси моддаҳои 208 ва 223 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шудааст. сайди ғайриқонунӣ моҳӣ дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик ошкор заврақи резинӣ ва турҳои моҳидорӣ аз ҳуқуқ вайронкунанда сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мусодира гардид. ҳамчунин зимни хизматбарӣ се ҳолати интиқоли ғайрирасмии моҳӣ ошкор шудааст, ки моҳиҳои навсайдшуда аз ҳудуди обанбор ба дигар минтақаҳо интиқол меёфт. пешгирӣ аз ҳаракатҳои воситаҳои нақлиёти калонҳаҷми боркаши бордор бе болопӯши муҳофизатӣ дар кӯчаҳои марказии шаҳру шаҳракҳо, ки метавонад аз таъсири маводҳои пошхӯранда ба вайроншавии роҳҳо ё осеби техникӣ бардоштани дигар автомошинаҳо мусоидат намояд ва дар ҳолати чиркину ғуборолудагӣ ворид шудани баъзе аз воситаҳои нақлиёт ба маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд самти фаъолиятест, ки мунтазам мавриди таваҷҷӯҳи милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти Суғд қарор дорад. ҳамарӯза аз 2 то 5 чунин ҳолат ба қайд гирифта шуда, дар баробари таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ ба ронандагон тавсия дода мешавад, ки камбудиҳо бартараф ва такрор наёбанд. марҳилаи навбатии амалиёти ҳавои тоза дар роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гузаронида шуд, ки ҳадафи он пешгирӣ аз ифлосшавии муҳити зист аз газҳои ихроҷшавандаи воситаи нақлиёт мебошад. автомошинаҳоро тавассути таҷҳизоти газченкунӣ аз санҷиш гузарониданд. ҷараёни чорабинӣ муайян намуд, дар ҳақиқат баъзе аз воситаҳои нақлиёт дар ҳолати ғайриқаноатбахши техникӣ қарор дошта, дар таркиби дудашон моддаҳои ифлоскунанда аз меъёр зиёд аст, ки боиси ифлосшавии ҳавои атроф мегардад. 12 ронандае, ки воситаи нақлиёташон аз меъёри муайяншуда ба ҳаво зиёд газҳои зарарнок хориҷ менамуд, муайян ва нисбаташон протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. дар давраи сипаригаштаи соли ҷорӣ масъулини шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо раёсати муҳити зисти минтақа 40 маротиба амалиёти ҳавои тоза гузаронидааст. фаъолияти кормандони милитсияи экологӣ ва сайёҳии вилояти Суғд баҳри ҳифзи муҳити зист дар дигар самтҳои марбута идома дорад. ин ҷо расидем ба интиҳои барнома. умедворем, ки хатогии дигарон ба шумо дар интихоби роҳи дурусти зиндагӣ мусоидат хоҳад кард. кор ва амалеро интихоб намоед, ки ба ҷомеа манфиат ва ба шумо обрӯ биоварад. то дидори навбати хайр.